Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Инҷа медицинский коллеҷа Нижегородский. Нав ма ҳамҷа омадум. Як-ду ҳуҷҷатро спордем барои фарзандомо, ки ояндашон сохтори медицинада кор кунанд. Ва ман як нуқтаро дар назар мегирам. Ҳозир ман ҳамҷа дидум дигар миллатҳои Кавказ, армяно, доғистониё, ингушо, чечено, дигар миллатҳо, ина Азия, қирғизо, узбеко фарзандошона мебуранд ҳамҷа дохил кардаистиянд. Амиха очират бисёра, ҳамаш коммерческий платный. Лекин ман як интересоваться кардам, ҳамҷа як аъзои комиссияро пурсидем, ки от таҷики есть? Гуфтанд таҷики или 2, или 3 студента. Ман дар шумо чӣ гуфтанем, бародаро, апа, хоҳарои Тоҷикистон ва тоҷик, шумо чаро фарзандотонро илм намеомӯзонед? Худтон ку нахондед, вақтишда нахондед ва дар ҳамин Россия омадед, кортон кори сиёҳай, чорнорабочий, ва намемонед ки фарзандотон хонанд. Хонондан қимат нест. Як хонондани ҳаминҷа дохил шуданаш коммерческий, короче ҳамун пуле ки шумо просто дар ягон ҷо мерен я отдих мекунед, ҳамун пули ҳамун ясола хондан ҳамҷа бошад. Барои ҳамин қавл фарзандотонро хононед, ки фарзандотон ягон касаба ёд гиранд. Бесавод мекунед фарзандотонро, як ҳаёт баъд ҳамҷа мегардед. Фақат кортон азобай. Худтон азоб кашидагену, и фарзандотонам ранги шумо коршон фақат шикатураю, фақат кори сиёҳ карданае. Барои ҳамин қавл бародаро, ман ҳозир ганда лекин ғамгин шудум. Барои ҳамин қавл навора кардаистам, ки чаро ман имрӯз ғамгин шудум, барое ки мардуми мо худшон бесаводанд, и фарзандошонам бесавод мекунанд, намехононанд. Ай ҳаматон хоҳиш мекунем, ҳозирам дер шудагӣ нест, ҳозирам приёмни комиссия документҳоро қабул кардаистед, барен фарзандотонро дохил кунед. Чем дар фарзандотон телефонҳои 30-20 ҳазора харидана, я Nokia билайни 800 сӯма хариден тиену, лекин фарзандотонро хононед. аллои меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша. Касе ки обуна шудагӣ нест, метавонед обуна шавед. Барои обуна шудан дар ягон кас шумо пул намеспоред. Касе ки лайк мондагӣ нест, метавонед лайка монед, комментариётро нависед. Фикри шуморо ман фаҳмам, ки ҳамин гапҳои ман ягон фоида кашф шумода ё не, ё ки ҳамин гапҳо дар кор буд шумода ё не. аллои меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша.